фарухи неъмат. як чизро аз хотир набуроред. ҳеҷ гоз дар зани шавҳардор ба чашми бад нигоҳ накунед. ин нагуфта значит мефурашам. оли ман коретра мебинам. азамат чӣ гап дар ҷай? ҳечи дур омадам шумо набудед. дарҳол ба берун омадам. тамошобини азиз, аз якояки шумо хоҳиш месозам пеш аз тамошо дар канал обуна шавед. баъзан мо хатои худро бо чашми кам мебинем. худ мо ҳаракат мекунем ки наздиктарин шахсонамон аз қабили модарамон, хоҳарамон, занамон ва дигар аъзои оилаамон ба назди дӯсти мо чой орад, афқод орад ё кореро анҷом диҳад. дар асл ин хатои куллӣ аст. корро мо ташкил мекунему гуноҳашро ба сари дигарҳо мезанем. дар ҳақиқат имрӯз касе маҳрами асрори касе нест. мо таҷриба кардем касе ёри касе нест. ҷое ки бародар ба бародар накунад раҳм, бегона барои ту бародар шуданӣ нест. шояд ин филми кӯтоҳ дарсе барои зиндагии шумо гардад. тамошои хуш насибатон бод. салом дӯстони азиз, агар маро қадр кунед, эҳтиром кунед, дӯст доред, ман ҳам шуморо қадр мекунам, эҳтиром мекунам, дӯст медорам. вақте омада ки исбот кунем ки мо ҳамдигарро қадр мекунем ё не. аз ин хотир ман ба шумо тавсия метиҳам ки ҳамин акаи умедро барои гузаштан аз граница дастгирӣ намоед, зеро ҳамин ака сабабе мешавад ки кори мо низ пеш меравад. аз ин хотир аз шумо хоҳиш мекунам ҳамчун бародарвор ақаллан ҳамин акаба нависед ва масъалаи аз сарҳад гузаштани худро ҳал кунед. ман умедворам ки шумо моро дастгирӣ мекунед, мо имконияте пайдо мекунем ки барои шумо беҳтарин филмҳои кӯтоҳ ва филми деҳотиро зудтар пешниҳодатон кунем. агар ҳамин чизро хоҳед, ҳатман ҳамин акаакро чӣ кор кунед? Дастгирӣ кунед. брафтем. ҳолабай амиҷади ака, ту занг задӣ, ман теада амҷа нигоҳ дорам. биё биё. хайрат амиҷади ака, бовар кард гуфтум яке. ассалому алайкум. ва алайкум ассалом. шуди ака, саломати хуб ака? алҳамдулилло. чӣ ҳол дорӣ? шукрона аъло ака. саломатит хуб? Шукр. коро хуб ҳама тинч? шукр ака. ҳамин Бадриддин, наба ака, дар ҳаёт ҳайрон мешавӣ. барои чӣ боша ака? ика вақтҳо тез мегузаранд, зуд мегузаранд. бо ҳолам ба хонаи ман мебин, акай Фаррух иҷозат пурсиданд. ёдат ҳаст ҳамин тасбеҳро вақте ки ту бар ман додӣ, мо чӣ аҳд кардем? албатта, бале ака. мо гуфта будем ки мисли ан ҳамин донаҳои тасбеҳ дар пастиву баландӣ мо доимо бари ҳам истем, бале. лекин мақсад якто ҳастай. ва гуфтем ки рӯзе ки ан ҳамин тасбеҳ канда шуд, нишонаи дӯстии ману ту низ ба охир мерасад. кош ака ми тасбеҳ асло накана. манам аз худо талаб дорам ки наканад. хуб, аниқтараш барои чӣ омадӣ Бадриддин ҷон? медонӣ ака, дӯстӣ ягон унҷо намонд ака. як камтар пул дар кошидаем ака. пул? бале. тинҷӣ? тенҷи ака, як камтарак проблема дорам. хуб, авай агар ака гуфтум дошта бошӣ, агар 1000 сомон дар рӯза ака қарз медодӣ, бо пас мегардонӣ мешавад. ту бародари манӣ, ту дӯсти манӣ. набошад агар барои ту пайдо мекунем. фаҳмидӣ?
Ту ташвиш нашав. Би хона дарем. چی لازمه کمی انگار تشویش میده؟ تشویش؟ ای بدردین تو برادری منی چی جوی تشویش است دوست به خانه دوست با دلی صاف میود بله با دلی صاف مدومه که این طور باشد پیش درو Ама, бадри ҷон, занак, ҳама чӣ тайёр? Чой фодам кардӣ? Ям хӯрокам пухтӣ? Бале, бале, тайёр. Молодец, ай паси кӯр шав. Ай паси кӯр шав. Марҳамат дӯстон, марҳамат. رحمت اکا رحمت Хуш омадӣ, хуш омадӣ, хуш омадӣ. رحمت تشویش دادم اکا Хонаи дӯст ҷои ташвишӣ надорад. Шин, шин, шин Бадриддин ҷон. Шин. رحمت اکا Хайрияти қадам, ободи макон, дафъи кулли бало, омадани дӯст, накуст. Хуш омадӣ. رحمت اکا Шин Бадриддин ҷон. Ина чой, ина нон, ина донагӣ, ина ширинӣ. Чизе маъқул бошад, Бадриддин ҷон. Ошаки ҷонаш шавад гуфти бачаҳо. مینادور اکا مینادور بذارش این اکا Минадорӣ ҳамин хел намешавад охи ягон чи биги бихӯр. رحمت اکا بذارش شما Хуш омадӣ Бадриддин ҷон дӯстон. Ҳамин шириниҳоам мебуранд дар пеш мемонад хай. Биёй ҷавонам ки озодтарак шавад як кӯрдин кӯр моем кунем а? بله بله اکا Бо нагия пешман гирифта дигар ҷон. نه اکا Бадриддин узи одамо хаёлиам. آدمای آزیره Хаёлиам. меҳмони сӯзунам мебиёяд. Ҳеҷ гап надорад. Занак як дастмол биёр. Ҳеҷ гап надорад. اکا دیگه چیکار برادایی ҳама хуб, ҳама хуб. саломатӣ худа чӣ? رحمت اکا оши ҷон шавад. رحمت оши ҷон шавад. оши ҷон шавад. شکر اکا نمو گاشه مایا مایا ҳеҷ гап надорад. ҳеҷ гап надорад. зиндагӣ ҳамин хелай. зиндагӣ ҳамин инану Бадриддин ҷон ношикам. дар урфият ҳамин бузургии мо мегӯяд вақте ки аз хони як кас ном мехӯрӣ ва новобаста ки ҳаст ки нест бояд 40 сол поси намак дорӣ بله ки ҳамин ном одамро чӣ кор мекунад? کور میکنم Бадриддин ҷон, ман интихоби дӯст ва алҳамдулиллоҳ ки хато кардагӣ нестам. البته البته اکا Занак? Ӯ занак? Лабай. Лабай. аз ҳамон пулҳое ки барои рӯзи мабодо 1.5 сум захира мекардем 1000 сомонашро гирифта биёр. дар кор аст. Майла? Хуштай мардак ҷон, хуб. Гир Бадриддин ҷон. رحمت اکا گرفتیم خوب Гир ягон чӣ бигӣ? Лабай. Я масъалаи курия. خوب اکا Бо иҷозаи шумо. خوب Ҳо ака ҷон. Фаррух нестам? Ман пулро овардам.
ака ман нафаҳмидам барои чӣ маро хел нигоҳ дорем? дар асл ки ман нестам ки тура нигоҳ дорам, а барои ту мара нигоҳ дорӣ. Значит, ман маъқул шидам ки ту мара нигоҳ дорӣ. шарм намедорӣ? ба дӯсти худат хиёнат мекунӣ. агар маъқул шуда боше, гӯ дар хизмате. ҳа, як чизро аз хотир набурорен. ҳеҷ гоз дар зани шавҳардор ба чашми бад нигоҳ накунен. чунки як рӯз не як рӯз аз худованд ҷавобашро мегиред. Так, ҷо медонӣ. Дар асл ман барои дидани ту омадагиам. Агар немада чӣ дар кораи пеш фарқ омадам. ҳазан ҳа? Чӣ гап дар инҷаи? ҳечи дур омадам, шумо набуде? Дарҳол ба берун омадам. ҳадоди ин пулро? Шумо худтон. ва дӯсти мана чӣ диле дур меравад? Не, ҳеҷ чиз не. тенҷиай? ҳа, тенҷи. ин нагуфта, значит меҳифораша. ҳоли ман кори тара мебинам. зани сӯда аниқ ки барои ҳамин пул асабат вайрон шуд. ту ай куҷо медонӣ дӯстира? ҳаме хел аст. як касро дасташро мегирӣ ки то ки дастатро гирад. 1000 сом метиҳад, настроениш вайрон мешад. зани сӯда. Бибин дӯстон,